ба ҳама салом дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо. хуш омадед ба канали мо. айни замон ма дар корвон қарор дорам. оз ма бояд анами қолинораву паласора барои шумо подписчикони азиз ба навор гирифта нархоша фаҳмонумтона. ози поён рафтаистама як ду кор дорам, корома буд мекунам, як ду бор бояд гирам. баъд гаштарака миём ҷои қолино ба якта нархошкати ба шумо гап мезанам, бо нишон метиҳам. бо мо бошед, хаста нагардед. ана дӯстони азиз, чӣ хеле бисёре аз шумо пурсон шуда будед дар бораи намин намуд паласои метракӣ. ина бинед сурху зарде ки ҳастанд, ино як метраш 120 сомонай. баъд ана дарошгоҳи борикаке ки бараш ягай иҷа 2 метра дора 120 сомонай. баъд метра ёваиш ҳастай метраш ҳастай 60 сомонияй. бо дигар нархошам аст 100 сомонаву 80 сомонавушам аст. ози ма оҳиста оҳиста шумо як ба як нишон метиҳам қиматаракошам. ина хулоса ина иҷара бинед. ина намудо бо ҳаста ина дутаи дига бари зарда будагиё. ина ино 130 сомони 140 сомони намуд паласо. ана бинед ино барошон ҳамаш 3 метрияй. шахсое ки мехоҳанд мисол барои хонаҳои калон харидорӣ кардан, ана бари 3 метра марҳамат 130 сомон бо арзон мешава. и сурхош 120 сомонай. ина паласо аз ма бо якчанд намуд қолинорам нишон метиҳам, гап мезанам. яна иҷа дӯстони азиз тамошо кунед. ана и намуд дарошгоҳ ҳастай. дарошгоҳ 80 сомона ҳастай метраш, 60 сомона ҳастай, 150 сомона аст. ана ино 150 сомонаошанд. бо кадомеш ки барш ваяй калонтарай ва ё 180-200 нархош. ина марҳамат тамошо кунед. ино 1 метраш ҳамиқае. ана ин намудо 250 сомония дӯстони азиз. 1 метраш ана минамуд дарошгора ё сифаташон хубанд. бори туркӣ, бори қайроқум, амин қолинои қайроқум, қолинои туркӣ. хулоса ина бинед шумо. ана и болора бинед. ино барошон 3 метриян ё 1 метражниян. нархошон 350 сомония дӯстони азиз. ина марҳамат кунед, бинед ва омада харидорӣ кунед. ин нуқтаи савдо рӯбарӯи 3-ум дарвозаи корвон аз тарафи корвон сити қарор дора. шахсоне ки мехоҳед харидорӣ намоед, марҳамат омада аз анамиҷа ҷои қолинояй бинед. метракиёра бинед. инош 180 сомони 200 сомони метраш. вая дарошгоша ана паҳмош бошад 250 сомметриш. ана и тараф дӯстони азиз бинед. ана қолинои 3/5 ҳама ана 5/3 ма шумо нишон метам як ба як. марҳамат тамошо кунед. ана 5/3 ҳо 2000 сомонияй. сифатошон беҳад нағзай хубай. баъд гулоша бинед чӣ гулои хушрӯай. ози ма бо дигар намуд қиматаракошам нишон метам. баъдан бо арзонтаракшам нишон метам. бо мо бошед, хаста нагардед ва ана тамошо кунед. ана ин намуд сафедо бо ҳастай дӯстони азиз. ино анами 5/3 нархошон 3200 бо арзон мешава. бинед чӣ гулои хушрӯ дора. и бо 4/3 мисол 4/2 инош бо арзонтаран. ман хе фақат 5/3 иҷа пурсон шудагиям ки шумо тақрибан донед ки ҳамин чизҳо чанд сумиян. мисол бисёртар барои ҳамин меҳмонхонаҳо анамин қолинои 5/3 мегиранд. марҳамат ана ино 2000 сомонашан. ана вай боша 3200 сафедо. дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш доштам. агар имкон дошта бошед ҳамин рекламаҳои канали моро нагзаронед, барое ки вақтҳои охир беҳад анамин даромад дар ютуб кам шудагай. дар як видео $1 мебиёяд. 4-5 ҳазор просмотрам боша. аз дигарора намед
намедонам, вале канали ман аз як видео қариб $1 мебиёяд. раҳмат барои янамин фаҳмиштон, барои дастгиритон. анаи тарафа бобинед, ин тарафи сафедо анаи қолино аллакай бисёрам хушрӯ қолинои гулошон нағз, ино нархошон 4,500 сомонай. анаи тараф бо ҳаст қолинои марҳамат тамошо кунед 5 ба 3 800 сомонаву 900 сомона. ёям гулошон нағзай ҳамаи ваёш ҳастанд, ҳамаи янамин рангош ҳаст, чанд намуд нусха дора. баъд як чизи дигар ки дӯстони азиз, аз анамин 800 сомона сар карда то анамон қолиное ки 4,500 буд, ҳамаи ҳамин чизо вай доран, размер доран арзонтар бо размерои майдаш. анаи дута коричневие ки ҳаст, ду коричневи ё 1100 сомона 5 ба 3 марҳамат. ани тарафош 800 сомонӣ, 800 900 ам хел ба ҳисоби миёнама нархша гап мезанам ки шумо анами ҳисоб китоботона вай кунед, ҳисобу китоботона шашототона гиред да дӯстони азиз. ира бинед чӣ хел гулои хушрӯан. и анамун сафедат бинед дӯстон, анамун қолини 3200 сомонара и размерои майдаша. ман фақат размерои калона пурсон шидам. яна шумо ами тақрибан бинед, мисол 2 метраш 2 ба 2 мисол мешава, ира амин 1800 1500 ам хел нарх дора тақрибан. на ин тарафам бинед, иноя манам чӣ хеле ки ман ҳозир гуфтам, ҳамаи қолиное ки ман шумода нишон додам 5 ба 3 ва ё ҳамаш размерои мисол майда доран арзонтар, ҳамин размерои мисол 3 метраву 2 метраву дигар. ана хоҳишмандон метавонед омада анами харидорӣ кунед. анамино нусхаҳои қолинои 4,500 бинед чӣ қадр хушрӯа и қолин. қолинои турецкиян, баъд қолинои қайроқумай эронай, қолинои исфаҳон мисол тамошо кунед чӣ қадар наи сабзоша бинед. гулуш ваяй хушрӯвай аҷибай. ин тараф бинед наи сафедобо ҳаст. аз ман дигар ҷоям шумода агар имконият шава ягон намуди дигарам нишон метиҳам. дӯстони азиз, як чиз дигар гуфтан мехоҳам, худро эҳтиёт кунед, аз хона набароед, шахсоне ки дар ғарибиед. ана бинед дар инҷа ана ин намуд қолино ҳастанд, ино метражниян 1 метри и 450 сомонай. анаи тараф боинаи сафедо ҳаст, анавай анаи тараф озитар вая бинеда доира дора, гули доира дора. ина ё 450 сомон. се гул дораи анаиё анаи дидед анами доира ами гул 1 метрш ё 3 метраян, барош 3 метрая 1 метрш 400 сомонай. анаиҷа бо ҳамон саршави видеода ма гап зада будам, ҳамон қолинои ҳамон паласояй сабзу сурху дигарош ино 130-140 сомона 1 метрш, барош 3 метрай. дар инҷа интихоб бисёрай. мисол касоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, ман фақат нархҳои амин тақрибан нархҳои амин 5 ба 3 қолиноро ба шумо гуфтам, дар ошкора гап задам, фаҳмондум. касое ки баъд мехоҳанд харидорӣ карда омада як ба як мебинанд, баъд интихоб мекунанд. раҳо ки кушода шава, оянда худо хоҳа ба Русия низ мо иноро доставка мекунем. ман номер мемонам, шумо заказ кунед, дархост кунед, мо ба шумо доставка мекунем ҳамин намуд қолинора, ё ки дар ошкора ба куҷое ки хоҳед. хулоса анам хел ана марҳамат тамошо кунед, бинед. аз анамин намуд 130 сомона чанд намуд рангош ҳастай. баъд шумо метавонед ки омада
тарафдортон мустақилона ира интихоб кунед. ям хушрӯй бинед. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи қолино буд. чӣ хеле ки шумо дидед, боварӣ дорам ба шумо писанд омад. агар чизе аз имрӯза видео гирифта бошед, хеле шод ҳастам. лайкро фаромӯш накунед ва интизори видеоҳои ояндаи мо бошед. хайр дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед то барномаҳои оянда.